ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. имрӯз 21 феврали 2024 қарор дорем дар метрои Волгоградский проспект как обычно ҳамчун ҳар рӯза сёмка дар пеши таксие ки бародарро мебарад границаи Қазоқистон ай Москва ба Қазоқистон. Нарх наво 8000. ҳозир камтар водителя мепурсем, бо даруни мошин нишон медиҳем. Мошинош мераванд меака ҳозира ҷиҳат шабақаб кардем. Хуб тамошо кунед дӯстон. Ассалому алайкум ака, қиёмидин хуб ҳастед? Тенҷи худат ку ака гап зани аст 4 саволи тоҷикет метим ака. Акаҷон нарх наво чанд сум ҳами Волгоградский проспект да ҳар рӯза кай доред, чӣ хел аст? ҳами як нақли тоҷикиш ку нарх. Салому алейкум ва рахматуллоh. Хай мухлисони акай бобоҷон. Нархи мошин рафта омадан 8000, бурда овардан 8000 ай. Дадини 8000 мо мебарим мебиёрим, фақат без документ ҳавоёда мо чӣ хел хизмат мекунем. Мақсад платни раҳ қати мерем. Чтобы ашмо ягон сум накаран гайё. Бемесо гам натя платни қати мерем, абез мекунем, ҳаракат мекунем. Ка гайё меқапан хидмо акисамо 500,000 метем. Ана ҳамёш ҳамаш барои шумо як чӣ бигӯм ранги бонус айда. Плюс мешавад. Дорен марҳамат бин. Ҳар рӯз мошино мо мебурояд. ай соат чанд то ҳар рӯза ай соат чанд ами Волгоградский проспект мере? Ай 12 то яка. ҳар рӯза дореш. Ҳар рӯз ҳаста. Хуб, акаҷон нигоҳ ки дар ҳолати баъзе бачаҳо мераванд ки депортатсиян, рвез шурустами хеле ё чӣ мешаванд баъд? Ё намегардам. ки рафт панош бархудо мешавад. Барои ҳам касе ки худаш да боварӣ надора, паспорт шинопартоя мо як проверка мекунем. Шумо аввал бо проверка мекунед. Проверкаш 1000 сум ай. 1000 сум проверка мекунед. Сайт қати мебинем ва 50 до 50 бесплатния. Бесплатно мекунанд. Мисол мегем шумо агар ки бага кама депортатсия агар самнени ягон чӣ дошта боша, аввал меги парто 1000 сум то бо мепартам проверка мекунед. Шунидем ки аёсам биё ҳуҷҷатгузорӣ кам кам соз мекунед, ҳуҷҷат ҳам сертификат мекарде барои ВНЖ ва РВП ёро мазанда шумо. ҳамин рақамҳоро экран занг бизанед. дӯстони азиз, ин ҳами 8000 шумо месупоред. уҷа мерани бародаро да гостиница хом мераванд қариби граница барои аёсу бо гаштан омадан. шумо ин шароити ёро мефаҳмед. 2 сутка рафтан омадан ин шӯхӣ надорад. хом мекунанд, шумо да дигар мошино месупоред. мошиное ки да уҷа мегиранд чӣ хели мошинон ака? Уҷа да ҳам Лада, Ларгус, халаки Приора. мошинои соза. ҳамо сари 8000 шумо овора метия. клиенто дига сум наметия. ҳамо 8000 да дурмуш. баъд як чиз шунидам ки мега ки да граница мере вақти учрат калунай бо агар клиентое ки беташриф бошанд хаён бош мена беташриф набошанд 100 рубли 200 рубли ҷамъ мекуне. ай ҳамон клиенто то да умлисо бите учрат да бигзаре бире ҳамин тари ҳаста ё. ама дига касо 500-600 ҳам ҷамъ мекуна. лекин ман постоянно крупни мебарам, ай мана 400 сум мегирам. мақсад ай клиенто мегире ки чтобы учрат да бигзаре ми агар бخوان ён бош мена нахоҳам мақсад метиям мега каҷон бирем биёем. ё хуна кам мебина ҳам ба 400 сум. не худованд ҳифз накунад. дӯстони азиз, ин мошина ҳамин тари мошин чанд та дорад? боно яке ки як сери мошин нишон додӣ ва мутаассифона дар нишон 4 чанд мошин мошин. салому алейкум, салому алейкум. хуб бетенҷи ина дар инҷа созе тоҷике узбек киргиз ман аҷам гирем. ма ина узбек ё брат, вы граница перескаете, да? По-русски поговорим, да? Откуда брали номер? Как вы узнали? Как вы сейчас поедете? Как обещали? Вот это у нас повар постоянный. Это повар? Постоянный клиент у нас, да. Там тоҷике шумо ака? шумо ай ҷо гирифта ака рақамро? бобоҷон 88. хуб, рӯи сафед. саломат бошед. барори кор акаҷон. шуморо ҳам чун накард. худованд ҳифз кунад. шуморо ҳам клиенти постоянный шуд. то шунидам. брат, дай Аллах здоровья. Счастливого пути. Берегите себя, не болейте. Е одамо фура ҳай мекунад, ай моро дара дида, ошиқ шида ин омада ин. боше. худованд ҳифз кунад акаҷон. ина бародарон мошин мақсад ханакай бачаҳоро ғам натем. ҳар чӣ кардем ба хотири худо, ба хотири шумо. ай мошинои боварияам ман рақамош даже визиткаҳош, эмблемош дар корхонаи худам часпондаги қатъи ҳоҷи мо тӯли хела шид суҳбат дорем, ҳамкорӣ дорем. худованд ҳифзтон кунад. дуогӯ бошед ака комни боварӣ. чота кам завалид кардаед. последнее время кам шудаед клиент. ла бегона кардаед. вай амо бача ки авария как гузашта шуд дар граница. ҳама вай марг зиндагӣ дасти худованд ак вай фора дар мира ҳам мебари дар як ҷои дигар худованд ҳама моро ба рост ҳидоят кунад. эҳтиёт кунед, ҳуҷҷат кунед. 13 сола опыт дорем. омадан гирем иншаллоҳ. ҳуҷҷат кунед бачаҳо. миллион бор модар. худо нигаҳдор. барори кор, кушоиши кор. худованд ҳифзтон кунад. салому алейкум ва раҳматуллоҳ. худо нигаҳдор.